имрӯзҳо низ кам нестанд ҳолатҳое ки одамон ҳаёти худро дар хатар гузошта ба дигарон кӯмак кунанд. Кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар баробари таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ҳамзамон дар пешгирии ҳодисаҳои нохуш низ самми назаррас доранд. ҷавондухтаре ки қасди худкушӣ кардаву худро ба дарёи Душанбе партофт, аз ҷониби корманди милитсия сари вақт наҷот дода шуд. дар ҳудуди шаҳри Душанбе як ҳодисаи суиқасд ба худкушӣ аз ҷониби корманди милитсия пешгирӣ карда шуд. санаи 5 феврали соли равон тахминан соатҳои 15:10 шаҳрванд ММ соли таваллудаш 2000 донишҷӯи донишкадаи санъати Тоҷикистон бинобар сабабҳои оилавии худро аз болои пули дарёи Душанбе воқеъ дар шаҳри Душанбе кӯчаи Саъдӣ Шерозӣ ба об партофтааст. бо воқиф шудан аз ҳолати мазкур муфаттиши шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе лейтенанти калони милитсия Амиршоҳи Саймаҳмуд аз худ ҳушёрию ҷасурат нишон дода худро ба об партофтаву ҷавонзани қасди худкушӣ доштаро наҷот медиҳад. ҳангоми дар пули дарёи Душанбе аниқтараш воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе кӯчаи Шерозӣ қарор доштанам, ногаҳон дидам ки якчанд ҷавон ба тарафи лаби пул рафта истоданд. Сипас ман низ дидам ки дар он ҷо як ҷавондухтар дар даруни об қарор дорад. Ман худро ба об партофта, он духтар дар ҳолати беҳуш қарор дошт. Ман он духтарро сари кифт карда ба соҳил баромада ба ёрии таъҷилӣ шиноида ба беморхонаи қарияи боло дастрас намудем. амали саривақтии корманди милитсия боис шуд ки дар лаҳзаҳои барои ҳаёту саломатии ҳалкунанда ҳаёти як инсон ҳифз карда шавад. айни ҳол ҷабрдида бо бардоштани ҷароҳат дар беморхонаи қарияи боло бистарӣ карда шуда ҳолати саломатиаш миёна арзёбӣ карда мешавад. ҳодисаи мазкур собитгари он аст ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳама гуна ҳолат новобаста аз он ки ба ҷони худашон хатар таҳдид мекунад баҳри ҳимояи ҳаёту саломатӣ ва ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон омодаанд. лейтенанти калони милитсия Амиршоҳи Саймаҳмуд бинобар сардии об зарари миёнаи ҷисмонӣ бардошта дар раёсати тиббии вазорати корҳои дохилӣ дар муолиҷа қарор дорад. аз ҷониби роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ӯ бо медали далерӣ қадрдонӣ карда шуд. мавриди қайд аст ки фаъолияти ҳамин гуна ҷавонони рӯҳану ҷисман обутобӣ ёфта ки дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ содиқанд дар сафи мақомоти милитсия хеле муҳим буда ифтихори мақомотанд.